зоҳиран худи Алмозбек Отамбоев ба чунин ранг гирифтани кор омода буд. президенти собиқ дар фасод гумонбар мешавад ва хатари ба ҳабс гирифта шуданаш ҳам воқеӣ шуд. вале худи ӯ ки иттиҳомотро беасос меномад, рӯзи 26 июн дар остонаи овоздиҳӣ дар маҷлис барои маҳрум кардани ӯ аз масъулият дар фикри муҳосираи манзил ва бунёди сангарӣ воқеӣ шуд. Отамбоев ба илова иддао кардааст ки силоҳ дорад. собиқ президенти ҷумҳурии қирғизистон Алмозбек Отамбоев замони иҷрои салоҳиятҳои президентияш даст ба амалҳое задааст ки банди 1 моддаи 319 кодекси ҷиноии ҷумҳурии Қирғизистонро нақз кардааст, ки ҳамчун ҷиноятҳои сангин ва фасод арзёбӣ мешавад. Отамбоев дар ҳамин ҳол дар иҳотаи тарафдоронаш худро дар манзилаш маҳкам ва дастрасӣ ба ҳавлияшро ба дигарҳо масдуд кард. бо пахши изҳороти Отамбоев тамоми иттиҳомоти зидди ӯ садо додаро рад кард. ҳеҷ фикр намекардам ки парвандаи ҷиноӣ бар пояи овоза ва тахайюл сохта мешавад ва додситони кул тамаллуқкорона дар як рӯз ин ҳама сафсатаро қабои қонунӣ мепӯшонад. илова ба ин ҳеҷ кас худи маро ба парлумон даъват накард. онҳо аз шунидани ҳақиқат ҳарос доранд. онҳо одат карданд ки корҳои ифлоси худро пинҳонӣ тарсида ва палидона анҷом диҳанд. Отамбоев солҳои 2011 то 2017 президенти Қирғизистон буд. пеш аз хатми муҳлати раёсатҷумҳурияш номзадии Сооронбой Ҷеймбеков ҷойгузини худро ҳамаҷониба дастгирӣ кард, вале дери нагузашта муносибатҳои онҳо бад шуд. собиқ муттафиқони Отамбоев ҳабс шуданд ва ҳоло мисли худи Отамбоев дар рӯбарои иттиҳоми фасод қарор доранд.